бисмиллаҳи раҳмани раҳим. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. хоҳарони азиз, хеле зиёде аз шумоён дар бораи чӣ қадар бояд фидя диҳем ва киҳо метавонанд рӯза нагиранду ба ҷои рӯзаашон фидя диҳанд пурсида истодаед ва ман ҳам тасмим гирифтам ин масъаларо каме равшантар ба шумоён баён кунам. дар назди ҷумҳури уламо, дар назди 4 мазҳаб, ҳар нафаре ки синну солаш боло аст ва аллакай ӯ рӯза гирифта наметавонад ва агар рӯза гирад ба саломатиаш зарар мерасонад, инҳоро мо мегӯем пиразану пирамард ё ин ки нафарони кӯҳансол, инҳо метавонанд рӯза нагиранд, валекин ба ҷои ҳар як рӯзае ки нагирифта истоданд бояд фидя бидиҳанд. ва ҳар касе ки синну соли падару модараш боло аст ва ӯ медонад ки падару модараш шахсан фидя дода наметавонанд, метавонад аз номи падару модараш фидя диҳад ва 30 рӯзе ки рӯза намегиранд ба 30 камбағал фидя медиҳанд, ки дар бораи фидя чӣ қадар ҳаст каме баъд суҳбат мекунам. Инчунин ба ин гурӯҳе ки метавонанд рӯза нагиранду фидя диҳанд дохил мешаванд беморон, аммо на ҳамаи беморон. бемороне ки барои шафо яфтани онҳо дигар умеде нест ва ё ин ки бемории онҳо тӯлонӣ мешавад. масалан баъзе аз намудҳои касалии қанди боло ва ё саратон ки дигар онҳо ё саратони гурда масалан агар рӯза гирифтанд хеле саломатиашон вазмин мешавад, ё баъзе аз бемориҳои хункамии доимие ки худи табибон ҳам тавсия мекунанд ки ҳаргиз барои ин нафар гурусна мондан мумкин нест. ва ана ҳамин гуна бемороне ки бемории онҳо бардавом аст ва онҳо дигар рӯза гирифта наметавонанд, инҳо ба ҷои рӯза гирифтан ба ҳар як рӯзае ки хӯрданд фидя медиҳанд. аммо беморони оддие ки бемориашон ба наздикӣ иншоалло хуб мешавад, ё як гриппе ҳастанд ё бемории дигаре ҳастанд ки онҳо рӯза гирифта наметавонанд, аммо медонанд ки ин беморӣ як вақти муайян аст, баъд аз ин иншоалло шафо меёбанд, инҳо ҳаргиз фидя намедиҳанд, балки дар ин айёми беморӣ интизор мешаванд ва ҳамин ки бемориашон хуб шуд рӯзаро давом медиҳанд. ва ман кана минкум маридан ав ала сафарин фа иддатун мин айямин ухар. ҳар касе ки аз шумо бемор аст ва ё мусофир аст дигар рӯзҳо рӯза бигирад, ин ояти қуръони карим аст. аммо ин ки нафароне ки гуфтем синну солашон боло аст, хоҳ зан хоҳ мард, ва ё ин ки нафароне ки бемор ҳастанду ба рӯза гирифтани онҳо дигар умеде нест, ва алаллазина ютиқунаҳу фидятун таъаму мискин. ин оят дар назди ҷумҳури уламо ҳаст ки абдулло ибни аббос мегӯянд ин оят барои нафароне ҳаст ки синну солашон боло ҳаст ва онҳо рӯза гирифта наметавонанд ва ба ҷои ҳар як рӯзе ки рӯзаашонро хӯрданд инҳо фидя медиҳанд. ва фидя чӣ қадар ҳаст, яъне ба ҷои ҳар як рӯзе ки рӯзаашон нахӯрданд чӣ қадар медиҳанд. инҷо аллоҳ дар қуръон таам гуфтааст, яъне хӯрокворӣ, таом медиҳанд. ва мо дар саҳиҳи бухорӣ мебинем ки анас ибни молик вақте ки синну солашон боло шуд ва ишон тақрибан 110 сола шуда вафот карда буданд, як соли охири умрашон рӯза гирифта наметавонанд ва барои ҳар як рӯзе ки рӯзаашонро хӯрда буданд ба як камбағал нон, гӯшт ва хурмо дода буданд. ва инҷо тамоми уламо иттифоқ ҳастанд ки агар шумо хӯроки пухтагӣ додед, ин беҳтар аст ва хӯроки пухтагиро шумо ба шароити худатон нигоҳ карда медиҳед. масалан худатон ҳар рӯз дар ифтор чӣ мехӯрдед, ба чӣ ифторе шумо шароит доред, ҳамон миқдоре ки шумо шароит доред ба авсати ма тутъимуна аҳликум ва хешу табори худ ё хонаводаи худро хӯрок медиҳед, ҳамон хӯрокро ба як камбағал медиҳед. ва мешавад ки дар охири рамазон 30 камбағалро даъват карда ба ҳамашон якбор хӯрок пухта сер кунанд, яъне чӣ гуне ки рӯзакушоён мекунанд, аммо бояд мискин бошанд, яъне хешу табори худро на фақат онҳое ки шароити хуб доранд, камбағалонро. пас барои ҳар як рӯзе ки рӯза хӯрданд метавонанд хӯроки пухтагӣ омода карда хӯроке ки як нафар сер мешавад бидиҳанд. валекин хомашро додан ҳам дар назди ҷумҳури уламо ҷоиз аст. мешавад ки хӯроки хом дода шавад ва ҳатто дар мазҳаби имом абу ҳанифа пулашро дода ҳам мешавад. миқдори пуле ки медонед ки бо ҳамин пул як камбағал хӯроки шом ё ифтор харида хӯрд сер мешавад. аммо ин дар назди имом абу ҳанифа аст. бақияи мазоҳиб мегӯянд вақте аллоҳ гуфт ва алаллазина ютиқунаҳу фидятун таъаму мискин,
باید این فدیه که شما میدهید طعام باشد، یعنی خوردنی باشد و مقدارش چقدر هست؟ در نزد ابو حنیفه رحمت الله علیه 3 کیلوگرم هست، یعنی 3 کیلو از برنج و یا آرد یا دانه هایی که ذخیره کرده می شود یا اینکه از خرما و از میوه های خشک. و در نزد امام احمد حنبل 1.5 کیلو، در نزد امام شافعی و امام مالک 1 مد یعنی 250 گرم. و اگر تقوا کردیم و زیادتر دادیم 2 کیلو 3 کیلو دادیم باز بهتر است، اما اگر نیم کیلو دادیم این هم به گفته بعضی از مذاهب جایز است که هر یک مذهب دلیل خودشون رو دارند و هر یک نفر به دلیل خود نگاه کرده می توانند سخن خود را قوی کنند. ولی اگر به رفتار صحابگان نگاه کنیم، خودی انس ابن مالک پولش رو هم داده نبودند، خامش رو هم داده نبودند، خوراک پخته رو داده بودند. و بعضی از علما میگویند شما می توانید تمام کمبغلان یعنی 3 کمبغل را دعوت کنید و در آخر رمضان و یا در اول رمضان 1 بار خوراک پختگی داده سیر کنید و با همین فدیه شما تمام است. بعضی از علما میگویند نه، وقتی که رمضان تمام شد در آخر رمضان باید این قرض ها را داده شود. ولی اگر خامش را دهید هم یا پولش را دهید هم یا پخته دهید هم، چون در این باره اقوال علما اجتهاد علما است، هیچ باکی ندارد. پس خواهرانی که درباره پدر و مادری کهنسال خود میپرسید و یا درباره بیماران خود میپرسید که اینو چقدر دهند، چی کار کنند، فدیه اشون سیر کردن 1 کمبغل است و سیر کردن 1 کمبغل می شود با طعام پختگی، می شود با خام مقدار 1.5 کیلوگرم تا 3 کیلوگرم به شرایط خود نگاه کرده، می شود در نزد امام ابو حنیفه با پول. اما وقتی که پول گفتیم کمی از نص یا گفتیم از خود آیت دورتر می شود، مگر اینکه شرط بمانیم که با این پول فقط خوراکه می خرید و خوراکه می خورید. این بود جواب سوال های شما. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.